салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Ин рӯзо бану мухолиф тоҷик хирсандӣ дорад, ки дар байни ватандӯстон мо ҷанг дохтем. Ин сухани Муҳаммадиқои Садриддин аст, ки ман группа бисёр экстремистро расонд. Муҳаммадиқо, ту кадом ватандӯстора мегӯй? Ду серанги худат атпушни намора бобоҷони биз лангари тупои сухани русае, ки ҳамон лангари тупоя чиз мегӯй гуфтам бегӣ, ё ки атпушни бухтарира. Ман медонам ино ки ҳастанд. Ранги худат як атпушни дигар. номи Исоқи Файюба нагӣ. Зурги ман ба ҳамаи шумо мерасад. Исоқи Файюб ду пагона нест. Рӯа рост қабидаги аст. зидди экстремизм, терроризм ва зидди миллатфурӯшо бароса будиста. Муҳаммадиқои Садриддин, хато мекунӣ. Ман ватандӯсти ҳақиқат надидистам. мефаҳмед? Ки буд атпушни бухтарӣ? вақте ки проблема шид, рӯла исутоғ дод. рафт Тоҷикистон, ки чим надад. дид ки нашид, рӯла исутоғ дод. ҳозир мухолиф гуфтеса. аввал террорист экстремизм мегуфт, ҳозир мухолиф гуфтеса. ман медонам. просто мардум намефаҳмад. ман гуфта будам, ки бухтари атпушни аввал казёлш мегуфтем, бизш мегуфтем, ҳозир атпушни штаги. моро мегуфтанд, ки пасренник нашем. пасренник истифода мебаранд. ранги фоҳишаи историяи пасренник. он фоҳишаро вақт соат дора, якум истифодаш мебарӣ, бо дигаша. Муҳаммадиқои Садриддин, хирсандӣ нак. просто иҷада ҳазорон нафар фан кардаги ҳастанд ба ном блогеро, ки конкурс мезгаронанд. машинико ранги худат. пули мардума баргардонанд. ки мардум дар ин вақт Тоҷикистон омада натонистанд, баро ки қарздор ҳастанд. мо дар як рӯз 6000 7000 баргардонистем. Исоқи Файюб кор кардесай, идаши кор мекунад. агар боз ман фаҳмидистам, ки уже территория Российской Федерации бромагия бухтари атпушни. агар Европа бирова, бо як атпушни дигар ранги худат, як фоҳишаи дигар. иқболу бухтарӣ. чихел ки ту 2 сол тӯҳмат кардӣ, угрожат кардӣ, чӣ гапое ки гуфтӣ, Муҳаммадиқои Садриддин, имрӯз 3-4 атпушни дигар биромадан гапоятро такрор карданд. агар биз набоша, имена бухтари атпушни омада назар дорам. имрӯз биромада барои чӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Исоқи Файюба маҳкам намекунад? чихел ки ту ҳам видеоро ишон додӣ, худат гуфтӣ, ку ай ба бояд маҳкам кунам, чӣ бара ҳеҷ киши намегам. имрӯз бо шогирди ту биромада. ин одамое, ки имрӯз биромада маска кашида худшона ватандӯс гирифтесанд, ҳамаш астаткаи иззатака. урус мега иззатак. просто мардум намефаҳмад иззат ки аст. ман медонам, ман гуфта будам ино ки ҳастанд. ин атпушни бухтарӣ бояд сёмка мекард, бисёр чора. ӯ дигар план дошт. мана бифаҳмед шумо, ҳамватонони азиз. ба номи мухолифи тоҷик хирсандӣ накунед. ҳамат қадди бароса мебарам. ҳамат қадди. чихел Исоқи Файюб зидди кӯрнамако бароса набарад. Исоқи Файюб нағз мебинад, чумарӣ кардана. ҳамин хел аст бухтарӣ. хеле мегӯяд, ки мана чӣ қадар зур омад, ки ман биромадам гира кардам. барое ки ба ақибат сигарету додӣ. ту атпушни чӣ? ту агар атпушни намебудӣ, бесавод, ту ояндаи ту ранги Муҳаммадиқболай. ту мебурӣ мегӯӣ, ки Исоқи Файюб мада ариза кард, генерали мана фарқ кард. Чӣ қадар тупой ҳастӣ. охир ҳамун бизи бобоҷони Ашӯраша занг мезадӣ, як адвокати Шоҳрухи продажни дора мефаҳмонд.
وقتی که اگر تو از نیستی تو برنامه فرشی به درامایی هستی من میدونم جدا تکم و شما میتونم برای چی من زیولیک نوشته هستم از پوشی как будто من نوشتم که یه برنامه مخالف قطعی داده گریف داره من توف کردگی هستم من دیگه چی نوشته هستم как будто генерали ویدیویی را تماشا کرد گفتش تو وطن دوست уруш тамошо кардем таърифш кардем эрӯи трасиё кунам твориёша файрод намекунад қопча кашида мебарам ад пушни москва дабди нарафт як куратори бывши фсбта александра хабар мегирифтӣ чиба нарафтӣ ад пушни шумо зулм ба миллат кардаги ҳастӣ ман медонам шумо ки ҳастӣ چی قدر شما توپوی هستی چی قدر فیروز شکردیان گنرالی باید اگر فیروز میکنن امویدی باید فیروز میکرد شما ات پوشنی بختری بزوخی اقبال زد یک سال ایدیسش هیچ نیومد اون ویدیو را رو پارو موندم بگی بزی تایا برگای شما بودی چیستا بزی مانا بفهم ویدیو را انتظار شدید دوستان عزیز که یه روز باید ما 3-4 ویدیو کنیم نصیب شد 2 ساعت پس ویدیوی جیانی محمد اقبال صدرالدین من محمد تیوی را در نظر دارم